Toyota Camry соли барориш 2010. Мошин вагони мебошад, американка. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, сентр замок, коробкаш автомат, CD плеер дорад, мультирол. рӯлош лифт. дӯстони азиз, мани ҳолати салони мошин ёдовар мешавем. сиденияш боз лифт, сиденияшам лифт. мани ҳолати салони қафои мошин. мана чӣ хеле ки дида истодед, бисёр дар ҳолати хуб. мотордуини сӯзишвори бензин. мани ҳолати мотори мошин расходаш чандта бензин? 12 литр ба 100 километр мегардад дӯстони азиз. нархи мошин 125 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 869 04 40 92 827 79 77. Opel Signum соли барориш 2003. мани намуд аз кафои мошин дӯстони азиз. мани намуди пеш. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон электропакет, сентр замок, коробкаш механик, CD плеер дорад. монитор, пробегаш 176 000 километр пробег. ҳолати салони мошин ҳолати салони кафои мошин 4 дараш электропакет дӯстони азиз. мотордуиду экотек сӯзишвори бензин. ин чӣ хеле ки дида истодед, чашкаҳои пеш. мани ҳолати мотор расход чӣ қадар? расход 10-11. расходаш 10 литр 11 литр дохили шаҳр ба 100 километр мегардад. нархи мошин 44 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 742 29 29. Lexus RX 350 соли барориш 2014. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. мани ҳолати балонош чӣ хеле ки дида истодед, балоношам дар ҳолати хуб. мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойна чош кнопочный, сентр замок, коробкаш автомат, сиденияш гарму хунук, бортош компютер, климат контрол, мультирол, ҳама наворотҳои ин замона. калиташ старт стоп дӯстони азиз. ин боз люкам дорад. салонош бисёр дар ҳолати хуб. ин ҳолати салони қафои мошин. чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. мотораш 3.5. бисёр дар ҳолати хуб.
нархи мошин 300 пробегаш 41000 километр, нархи мошин 300 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 33 39. BMW соли барориш 2007. мошин вагон мебошад. ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электра, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад. сиденияш багреф, чихеле ки дида истода, центр замок, калиташ старт стоп мене. пробег мефаҳмем пробегшон. пробег хай маълум не дӯстон. ин ҳолати салони мошин, сиденияш кожни боз сиденияо лифт. чихеле ки дида истодед. мани ҳолати салони қафои мошин. ҳуҷҷатош 1 сол не дӯстони азиз. мотор 2 сӯзишвори бензин. мани ҳолати мотори мошин. расходаш 9 литр 10 литр 100 километр мегардад. нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 960 90 90. Lexus LS 460 соли барориш 2007. ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, сиденияш лифт, коробкаш автомат, боз сиденияш гарму хунук мешавад. инҷа монитор дорад, ҳама наворотош ҳаст. калиташ старт стоп. ҳай ҳозир мебинем ки ваяш нест. ин ҳолати салони мошин чихеле ки дида истодед. пробегаш чандако. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мана ҳама наворотош ҳаст. масаж пасаж ҳамаш қоидавӣ. боз люкам дорад дӯстони азиз. пробегаш чанд будааст? пробегаш 180 000 километр. мотор 4.6 сӯзишвори бензин. расходаш 12-13 литр 100 километр мегардад. ҳолати мотори мошин. нархи мошин 140 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 866 66 81. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед. пас наворбардорони касбии студияи баҳодур дар хизмати шумо. студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрафт дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.